табобат накардани бемории фишорбаланди инсонро ба бемориҳои майнаи сар ё худ сактаи дил оварда мерасонад, гуфт духтури дилшинос Анвар Раҷабов. норасоии гардиши хун низ яке аз оризаҳои асосии фишорбаландӣ маҳсуб меёбад. афзуд ки ин беморӣ на танҳо дар Тоҷикистон балки дар ҷаҳон ташвишовар ба ҳисоб меравад. Анвар Раҷабов духтури дилшинос бемории фишорбаландиро имрӯз ҷавон номид. ӯ аз таҷрибаҳояш нақл карда гуфт ки имрӯз бештари ҷавонон ба ин беморӣ гирифтор шуданд. ба гуфти ӯ пештар муроҷиати ҷавонон бо фишорбаландӣ мушоҳида намешуд. тамошои филмҳои даҳшатовар омили пайдоиши ин беморӣ аст, гуфт ӯ. чунки дар давраи пеш ман собиқи корим 43 сол пештар медонам ки ин хел ҷавонҳо ин хел беморӣ гирифтор намешуданд. ҳозир беморӣ бисёр шид истодааст. як основной сабабаш ҳамин номашӣ, ҳамин асабоният, асаби ҷавонҳо бисёр вайрон. як сабабаш ҳамин ки мушкилоти зиндагӣ бошад. як сабабаш ҳамин ки бисёр киноҳои филмҳои ҳамун ве мебинанд, номачи телевизор, интернет лаҳҷадорӣ ве мебинанд. анамуҳо бисёр таъсир мекунад. ҳозир кӯдакоям ҳамин чиз бавашки агар ин хел рафташ давом кунад, кӯдакоям ҳоли бисмилла воронда аллакай фишорбаландӣ мешавад. фишорбаландӣ шавад, чанд та ҳозир гуфтаги оризаҳое метиҳад, муолиҷаш қиин, мушкил. фишорбаландӣ яке аз маъмултарин беморӣ аст ки барои ҳаёт хатари ҷиддӣ дорад. фишорбаландӣ дар Тоҷикистон низ зиёд аст. ҳар нафари чорumi синнаш аз 50 соли боло дар Тоҷикистон гирифтори бемории фишорбаландӣ аст. духтури дилшинос Анвар Раҷабов зимни суҳбат гуфт ки баландшавии фишори хун бештари вақт беаломат аст. дар мавриди баландшавии шадиди фишори хун аломатҳои сардард ва дарди қафаси сина мумкин аст пайдо шавад. духтури дилшинос Анвар Раҷабов мегӯяд ки нафарони гирифтори фишорбаландӣ бояд доимо аз фишори хуни худ бохабар бошанд. пешгирӣ чӣ? якум ин асаба доштан омода кор, асабомаи нигоҳ дошта тонистан омода кор, барои ин ҳаракат кардан омода кор. дуюмаш ба варзиш машғул шудан кор. ҳамин одамои ҷавон на кам аз 5 километр дар як рӯз то 10 километр роҳ гаштан кор. агар ҷавонтар бошанд оҳиста оҳиста даванам мешавад. ба ғайр аз ин варзиши машғул шудан омода кор. як пешгириш ҳамин. дуюм пешгириш ин парҳезӣ, ҳамин хӯроки шӯр хӯрдан омода кор. не хӯрок намакаш миёна бошад ё ки сар пасттар бошад, бенамакам намешавад. баъд ҳамин авқотҳои равғани ҳайвонот, равғани думба, равғани гов, ҳамин чизҳо худдорӣ кардан омода кор. бисёртар равғани растания истеъмол кардан омода кор. ва ғайр аз ин ҳамин авқоти бирёне ки мардуми мо нағз менад, бирёма ҳисобаш бошад хӯрдан дар кор не. чунки инам ҳамн ба фишорбаландӣ меад, чунки вақт хӯроко бадҳазм ҳаст, ҳамин фишорбаландӣ таъсир мекунад. дар баъзе нафарони гирифтори фишорбаландӣ ягон нишонаҳои беморӣ дида намешавад, яъне ҳолати бенишон пайдошавии ин беморӣ низ мавҷуд мебошад. духтури дилшиноси маркази саломатии рақами 4 шаҳри Хуҷанд таъкид дошт ки ин гуна инсонҳо боэҳтиёт бошанд, аз худмуолиҷа даст кашанд. сари вақт ба духтур муроҷиат намуданашон шарти зарури аст, зеро дар ин гуна инсонҳо хавф бештар дида мешавад. табобат накардани бемории фишорбаландӣ ба ҳолатҳои душвор оварда мерасонад. муолиҷаи бемории фишорбаландӣ дар бархе аз нафарони гирифторони ин беморӣ дуру дароз тӯл мекашад. дар баъзе нафарон як умр ин беморӣ боқӣ мемонад. бештари гирифторони бемории фишорбаландиро дар кишвар ва рӯи олам занҳо ташкил медиҳанд. дилшинос Анвар Раҷабов сабаби асосии пайдоиши фишорбаландии занҳо дар вақти ҳомиладории занон арзёбӣ намуд. бисёртар занҳо ҳозир оқибат ҳамин ҳомиладорӣ мешаванд, аз ҳамин фишори шариёнашон мемонад. бисёр мебинам фишори шариёнашон ҳаст. вақте ки таваллуд мекунанд, баъди вай ваҳо духтурро муроҷиат намекунанд. кӯдакашон ки аввора зиндагӣ аввора духтурро муроҷиат намекунанд. вақте ки синни сол калонтар шуд, баъд ҳамаҳо номачи духтурро мебинанд фишори шариёнашон баланд ва ё муолиҷа карданаш мушкил мешавад. аллакай дилба ё чашмба ё гурдува ориза додагӣ ва муолиҷаш мушкилтар мешавад. барои ҳамин ҳар як ҳамон ҳомиладор баъде ки таваллуд мекунад, албатта дар назорати духтур истоданаш кор. сабаби пайдоиши бемории фишорбаландӣ якумаш ин асаб мебошад, вобаста ба асаб, ё ба забони русӣ гӯем стресс мегӯянд. ба ғайр аз ин бемории фишорбаландӣ мешавад
аз ҳисоби бемории гурда мешавад, аз ҳисоби баъзе бемории ғадуди дарунӣ ҳамхел бемориам мешавад. фарбеҳӣ ва бемории гурда низ яке аз омилҳои дигари фишорбаландии шараён маҳсуб меёбад. дар сурати ташхис шудани фишорбаландӣ бо тавсияи духтур шахс ҳатман бояд бо муолиҷа машғул шавад. барои саломатии худро нигоҳ доштан фишори хунро бояд дар ҳадди мӯътадил нигоҳ доштан зарур аст. аз истеъмоли хӯрокҳои сернамак бояд даст кашид. табобатро ҳатман бо машварати табибон ба роҳ мондан зарур аст. нигоҳ доштани саломатӣ ба худи инсон низ вобастагӣ дорад. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ хабар.